ҳамҷорон азиз, салом алайкум. имрӯз 26 июли соли 2025 мебошад. қарор дорам дар шаҳри Ҳисор, дараи Алмосӣ саҳар дадан қарар будем. ҳозир дар ин ҷо қарор дорам, дар зери дарахти ҳамин шафтолу. ин шафтолу шоҳи шафтолуҳо. аз шафтолуе ки ман дар ҳамин умрам хӯрдам, ҳамагӣ ду шафтолу маззаи шафтолуи ҳақиқӣ мекунад. яке шафтолуи гирде ки дар хонаи ман ҳаст, соли моҳи сентябр мепазад, тоҷикӣ ки пӯст мешавад. дуюм шафтолу ин аст, кулча шафтолу, анҷир шафтолуи тоҷикӣ. ин пашмак дорад. ҳозир ман якташро пӯст карда ба шумо нишон мекунам. баъд шуд рости гап инаша дилам пӯстам, дилам намешавад пӯст кунам аз хушругӣ. айна бинед, аз ин шафтолу ман бурда пайванд кардам. модари алака дар боғ дорам. имсол донаи шафтолу партоем дар замин. 26 пайванд кунем, 27 дар фурӯш аз ин ниҳол мебурояд. ин шафтолу ҳамин чӣ гӯям ба шумо, роҳати ҷон да. ина бинед, мана пӯст мешавад, пӯсташ пӯст мешавад, манахе пӯст мешавад, ҳамин донаш ҷудо мешавад. ина бинед, аз донаш ҷудо мешавад. ина дона ҷудо шуд. оба шуди ва ино анахе бад мегириду, бисмиллоҳи раҳмони раҳим мегириду. ягон таъми шафтолу ба ҳамин шафтолу намебурояд. агар мана бовар кунед, медонистед ки одамо ҳоли тасдиқ мекунанд. ӯ шафтолуи лучак аст, вай ҳаст, ва хай як мазза дорад, ба мазза. ин да намебуроянд. ин ҳамин шоҳи шафтолуҳо да ҳамин. ду сол пас ниҳолашро аз ман харидорӣ мекунед. ҳамҷорон азиз, дар паноҳи худо бошед. мана ин шафтолуи маҳаллӣ бобогии худомон. дар ёдтон гиред, шафтолуи бобогии худомон. ин алам хел бозор баред, агар мумкин аз 30 сум дар шумо кам нафурӯшад. ҳай шоҳи шафтолу да, дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳбони шумо бошад.